ташкил кардан. ҳамсари Ҳасан Ашуров сокини Душанбе ҳомила будааст, бинобар ин мехоҳад ба ҷои ӯ рай диҳад. Ҳасан номзадҳоро намешиносад ва агар онҳоро медид гуфтаниҳое дошт. Номзадҳо меомадан, мо қатишон маслиҳат мекардем, гапзанон мекардем. Ягон чӣ сабаби чӣ нияте доштагиомона гап мезадем. суҳбатҳо аз райдиҳӣ ба ҷои аъзои хонавода дар ҳолест ки Беҳзод Нуралишоев, раиси ҳавзаи интихоботии рақами 31 Душанбе мегӯяд, қонуншиканиеро дар интихобот надидаанд. имрӯз чиқи шумо шоҳид ҳастем, хуб интихобот бо таърихи шаффоф, озод, демократик гузашта истодааст. хуб мардум раи худро ба он номзаде ки дилхоҳ онҳо барои рай дода истоданд. то нисфи рӯзи 1 март ба қиттаи райдиҳии 53 ва 54 ноҳияи Сино ягон нозири хориҷӣ нарафт. Комиссияи марказии интихобот хабар дод ки то соати 12 бештар аз 47% мардум дар интихобот ширкат кардаанд. аммо на ҳама ба ин эълон бовар доранд. таҳлилгарон аз ҳузури ками мардум мегӯянд. Иршод Сулаймонӣ, таҳлилгари тоҷик гуфт, дар муқоиса ба интихоботи парлумонии соли 2015 фазои ин интихобот камранг аст. аз интихоботҳои пешин аз интихоботи 2015 фарқ мекард ва фазо бисёр камранг буд ва замоне ки ман рафтам ба ҳавзаи интихоботӣ ҳузури мардум бисёр кам буд. райдиҳӣ аз номи хонавода ҳисоби нодурусти раи мардум аз қонуншиканиҳое аст ки ба гуфтаи нозирони байналмилалӣ дар ҳамаи интихоботҳои гузаштаи Тоҷикистон вуҷуд доштааст. Алишер Зарифӣ, Таҳмина Ҳакимова, Радиои Озодии Душанбе.